салом бинандаҳои азиз, ба озмоишгоҳи мо хуш омадед. барномаи таҷриба аз манзури шумо аз телевизиони Баҳористон. тамошобинони азиз, ман умедворам ки шумо мунтазири дидани таҷрибаи ҷолибе аз барнома ҳастед. ҳамин тавра ҳам аст, зеро ман беназир имрӯз ба шумо як таҷрибаи хеле ҷолиберо омода кардам ва умедворам ки ин таҷрибаро ҳар яки шумо иҷро мекунед. зеро маводҳое ки дар ин таҷриба мо иҷро мекунем дар хонаҳои ҳар яки шумо вуҷуд дорад. бачаҳои азиз, ҳамарӯза мо бо таҷрибаҳои зиёде рӯбарӯ мешавем. ҳатто бисёри онҳоро худамон кашф мекунем, аммо ба онҳо таваҷҷӯҳ зоҳир намекунем. агар мо ба ин таҷрибаҳо хуб аҳамият диҳем, метавонем дар як рӯз бисёр таҷрибаҳоеро мушоҳида кунем. акнун биёед, бисёр мунтазир намешавем ва ба таҷрибаи имрӯза шурӯъ мекунем. ман шуморо ба маводи ин таҷриба шинос месозам. дар ин таҷриба ба мо лозим аст пластилин ё гили ранга, гугирд, ранг, зарф, об ва як табақча. акнун шурӯъ мекунем. таваҷҷӯҳ кунед. дар аввал мо табақчаро мегирем ва як пора пластилинро мебурем ва дар рӯи табақча мегузорем. ман ранги сурхро истифода мебарам. шумо метавонед аз ранге ки ба шумо писанд аст ин таҷрибаро иҷро кунед. як пораашро мебурем тамошобинони азиз, ман умедворам ки ҳар яки шумо дар хонаҳоятон пластилин доред, зеро сохтани ҳар гуна бозичаҳоро хеле дӯст медоред. акнун пластилин дигар ба мо лозим намешавад. онро як тараф мегузорем. вақте ки мо пластилинро дар болои зарф гузоштем, мо ду гугирдро аз болои нами пластилин насб мекунем. ду дона гугирдро мегирем ва ана ҳамин тавр. акнун дар дохили ана ҳамин табақча об мерезем. ана ҳамин қадараш кифоя аст. тамошобинони азиз, хубтар аз шумо табақчаи чуқуртар истифода баред, то ки таҷрибаи мо боз ҷолибтар анҷом ёбад. акнун мо обро ранг мекунем. ман ба об ранги зард ҳамроҳ мекунам. ана мо обро бо ранги зард ранг кардем. ранг дигар ба мо лозим намешавад, онро як тараф мегузорем. акнун мо ду донаи гугирдро бо оташ равшан мекунем ва зуд аз болояш ана ҳамин зарфро мегузорем. таваҷҷӯҳ кунед бубинед чӣ мешавад. ана дидед бачаҳои азиз, ана ҳамин вақте ки мо зарфро ба болои гугирдҳо гузоштем, зарф ҳамаи обро ба худ ҷабида гирифт ва бубинед ҳамаи он обе ки дар дохили табақча буд, дар дохили ана ҳамин зарф аст. акнун биёед ана ҳамин таҷрибаро боз бо ана ҳамин хел шами хурдакак иҷро мекунем.
ва мебинем ки ана ҳамин натиҷаро медиҳад ё не. шамро ба болои ана ҳамин табақча мегузорем ва акнун мо шамро равшан мекунем. тамошобинони азиз, боз мегӯям ки вақте ки шумо оташро истифода мебаред, ҳатман эҳтиёткор бошед ва таҷрибаҳое ки бо маводи хатарнок иҷро мешаванд, дар ҳузури калонсолон иҷро кунед. тамошобинони азиз, акнун мо гугилро мегирем ва шамро равшан мекунем ва зуд аз болояш ана ҳамин зарфро мегузорем. тамошобинони азиз, вақте ки шумо оташро истифода мебаред, ҳатман эҳтиёткор бошед. бубинед, шам хомӯш шуд ва ҳамаи обе ки дар табақча буд боз дар дохили зарф монд. бубинед, ҳамаи обро мо ранг кардем. ана ҳамин оби зард дар дохили зарф аст. чӣ тавр? мо зарфро фақат дар болои ана ҳамин табақча гузоштем. акнун биёед сабаби ин таҷрибаро мефаҳмем. барои он ки об аз ҷояш ба боло барояд, бояд дар дохили стакан ҷои холӣ пайдо шавад. мо дар таҷриба дидем ки шам дар дохили зарф хомӯш шуд. ҳангоми равшан будани шам, ҳавои дохили стакан месӯзад ва ё васеъ мешавад ва ҳангоми хомӯш шудан, ҳавои атрофи ӯ хунук мешавад. дар ҳамин ҳолат дар атрофи шам ҷои холӣ пайдо мешавад, ки бо сабаби фишори атмосферӣ об ҷои холиро пур мекунад. ана сабаби ин таҷрибаро низ фаҳмидем. ман умедворам ки ин таҷрибаи ҷолибро ҳар яки шумо иҷро мекунед ва ман низ инҷо бо шумо хайру хуш мекунам. ва агар шумо ягон таҷрибаи ҷолиб медонед ва мехоҳед онро ба бинандагон нишон бидиҳед, пас ба кӯчаи Шоҳри 31 телевизиони Баҳористон барномаи таҷриба муроҷиат кунед. то барномаи дигари таҷриба бо таҷрибаҳои нав ва ҷолиб хуш бошед.